салом, як хабар. дар душанбе дар чанд рӯзи охир норасоии гази моеъ эҳсос мешавад. ҳанӯз дар аввали ҳафта 1 литр гази моеъ бо нархи 5.80 дирҳам фурӯхта мешуд, аммо дар 2 рӯзи охир ёфтани он қариб ки ноимкон аст ва ё метавон бо нархи 7 сомонӣ харидорӣ кард. нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории душанбе вазъияти ба миён омадаро ба баландшавии нарх дар Қазоқистон таъминкунандаи асосии гази Тоҷикистон рабт доданд. қаблан вазорати энергетикаи Қазоқистон гуфт аз 1 июли соли ҷорӣ нархи гази моеъро танзим мекунад. сокинони Суғ низ аз болоравии нархи гази моеъ хабар дода гуфтанд ҳоло 1 литр газ 6.20 дирҳам нарх дорад. ҳафтаи пеш он 5.40 дирҳам ва ё 5.50 дирҳам фурӯхта мешуд. кӯдак таб дораду тамоми шаб нахобидааст, пас ба кӯмаки шумо Пардифем Беби мештобад. Пардифем Беби аз ширкати Вегафарм. муфассали хабар дар телеграм канали Азия Плюс.